бубинед дӯстон, боз як соли дигар рафта ба охир расида истодааст. ки чӣ кореро тавонист барои муваффақияти худ кунад дар ин сол? ё ки шумо дар ин сол ҳеҷ ҳадафе надоштед ва шумо ба мисли ҳамеша ин солро ҳам ба корҳои беманфиат гузарондед. агар чунин бошад, пас ҳеҷ ҷои ғусса хӯрданаш нест. ҳеҷ вақт дер нест ки дар назди худ ҳадаферо қарор диҳед ва қадам ба қадам барои расидан ба он ҳадаф кӯшиш кунед. ман дар тааҷҷубам ки ҳадафи асосии ҳар як инсон ин худ ба воя расидан аст. касе дигар ин корро ба ҷои шумо намекунад. ягон соате ки шумо барои расидан ба ҳадафи худ анҷом медиҳед, ҳеҷ соати зарурии умри шуморо кам намекунад. бе ин ҳам шумо ин 1-2 соатро ба корҳои беҳуда мегузаронед. ин кӯшишҳо шуморо муваффақ мегардонанд. бешубҳа муваффақ мешавед. бигузор соли 2023 барои шумо соле бошад ки тавонед ба муваффақият бирасед. соли 2021 хело соли вазнин дар рӯи ҷаҳон буд. барои чӣ якбора соли 2022 нею соли 2023 гуфтем? барои он ки соли 2022 соле мебошад ки ҷаҳонро махсус Осиёи Марказиро аз пешрафт маҳрум кард ва ҳадафҳои бисёре аз инсонҳоро ба нобудӣ оварда расонд. лек ҳама сол ба худ як мушкилие дошта метавонад. зиндагӣ худаш пур аз мушкилӣ ва пур аз имтиҳонҳост. бояд аз ҳамаи ин мушкилиҳо дарси ибрате гирифта бошем. худро қавӣ гардонем, ба чизе нигоҳ накарда ба пеш ҳаракат кунем. бисёре чизҳое вуҷуд дорад ки мо наметавонем онро идора кунем, лек ба қадри имкон метавонистаам онро метавонем дигар кунем. бовар кун, ҳеҷ нафари дигаре ба ҷои ту наметавонад орзуҳои туро бароварда кунад. пас дар он ҷое ки истодаӣ ва қарор гирифтаӣ, ба по бархез ва барои расидан ба муваффақият ва ҳадафҳо мубориза бар. пеш аз ин ҳадафҳо фикри мушкилиҳоро ҳам дошта бош ва ҳеҷ вақт аз хотир набарор ки ба оромиш расидан бемушкилӣ намешавад. замони он расид ки бархезӣ. фикр кун, ту чӣ орзу доштӣ? магар мехоҳӣ он орзуҳоро ба нобудӣ расонӣ? зиндагии мо ин интихоби мост ва имтиҳони мост. пас аз ёд набарор, супоридани имтиҳон бемушкилӣ намешавад. соли гузашта чӣ қадаре ки мушкил буд, мо ҳанӯзам ҳамин ҷоем. мо нафас мекашем. ин маънои онро дорад ки мо то ҳол вақт дорем. вақти онро дорем ки суханҳои гармро барои шахси наздик ва азизамон гуфта бошем. вақти онро дорем ки ҳама орзуҳои худро бароварда гардонем. вақти онро дорем ки тамоми ҷаҳонро фатҳ кунем. вақти онро дорем ки хубӣ кунему хуб бошем. барои ин корро кардан чизеро аз даст намедиҳем. мо вақти онро дорем ки зиндагии худро хубу хурсанд гузаронем. соли 2022 дар гумон аст ки хуб бошад. биёед соли 2023-ро барои худ соли хубе мегардонем.